салому дуруд ба он шахсоне ки айни ҳол моро тамошо доранд. пеш аз он ки дар бораи ҳаёту фаъолияти Диловар Сафаров ба ҳар яки шумоён гуфта бошем, аз шумоён эҳтиромона хоҳиш мекунем ба канали мо подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш насозед. Диловар Сафаров 24 майи соли 1986 дар ноҳияи Масҷоҳи вилояти Суғд дар оилаи омӯзгор ва санъаткор ба дунё омадааст. айни ҳол 34 сол дорад. соли 2003 Диловар мактаби миёнаи рақами 15-ро хатм мекунад ва ба коллеҷ ба ҳайси шарқшинос таҳсил карда, баъди он ба донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дохил мешавад. Диловар Сафаров айни ҳол яке аз блогерони муваффақи кишвар ва берун аз он ба шумор меравад ки мавзӯъҳои он дар бораи муносибати зану шавҳар, аз ҳампошии хонаводаҳо, муҳоҷират ва ёди модар мебошад, ки ин блогери тоҷик дар наворҳои кӯтоҳи худ рӯ овардааст. Диловар то замоне ки машҳур шуд, дар бисёре аз радиоҳои шаҳри Хуҷанд ба ҳайси ровӣ кору фаъолият кардааст. айни ҳол Диловар Сафаров оиладор буда, дар ягон барнома дар бораи оилааш маълумоте надодааст.